салому дуруд дӯстон, хуш омадед ба канали инглиш хона. муҳовараи имрӯзаи мо дар бораи харидани асбобу анҷоми хона мебошад. пеш аз он ки ба муҳовара оғоз кунем, мо қаблан ҳамаи номгӯи асбобу анҷоми хонаро бо забони англиси гуфта мегузарем. биед оғоз мекунем. Home appliances, асбобу анҷоми хона. Coffee maker, қаҳва тайёр кунад. Mixer, омехта кунад. Toaster, тафтон. Microwave, хӯрок гарм кунад. Crackpot, деги сафули. Pressure cooker, деги зудпаз. Bachelor grillo, духовка. Stove, оташтон, хӯрокпаз. Lamp, чароғ. Light bulb, чароғи барқи, лампочка. Lantern, фонус. Torch, равшанӣ бо чӯб ё ин ки батарейка. Clothes iron, дарзмол. Electric drill, пармаи барқӣ. Kettle, чойники оҳанӣ. Water cooker, яъне ки electric kettle. Hot pot, ҳама ин ба маънои чойники барқӣ. Water purifier, обтоза кунак. Kitchen hood, тафкаш, дудбарор. Vacuum cleaner, чангкашак. Electric fan, шамолдиҳак. Air conditioner, серунсоз, кондисионер. Oven, танур. Dishwasher, зарфшӯй. Clothes dryer, либос хушккунак. Washing machine, мошинаи либосшӯй. Refrigerator, яхдон. дӯстони азиз, инак мегузарем ба муҳовара. Good morning, can I help you? Субҳ бахайр, метавонам ба шумо кӯмак кунам? I hope so, I'm looking for television. Умедворам, дар ҷустуҷӯи телевизионе ҳастам. The Toshiba TV is on a special offer this week. Телевизиони Toshiba ин ҳафта дар фурӯши хос аст. How much is it? Чӣ қадар арзиш дорад? Only 2000 somoni. 2000 somoni. It's a little expensive. Do you have a cheaper one? Каме қимат аст. арзонтарашро доред? Yes, this one's only 1500 somoni. бале, инаш 1500 сомонӣ мебошад. What make is it? Кадом тамға аст? It's a Panasonic. ин Panasonic аст. I like it, but it's still a little too expensive. Is there any chance of discount? I like it, but it's still a little too expensive. Is there any chance of discount? Аман маъқул шуд, аммо ҳанӯз ҳам каме қимат аст. оё эҳтимоли тахфиф кардан ҳаст? Okay, we can do it for 1400 somoni. Okay, we can do it for 1400
400 сомонӣ. хуб, метавонем 1400 сомонӣ диҳем. Great, I'll take it. Do you accept credit cards? Great, I'll take it. Do you accept credit cards? خیلی خوب، ҳаминро мегирам. шумо пардохти кортӣ қабул мекунед? Yes, we do. Yes, we do. бале. дӯстони азиз, барои боз ҳам тамошо кардани видеоҳои омӯзишии мо пайваста аз канали мо пайравӣ намоед. боқӣ саломат бошед.